ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини рахти ҷ. дӯстони азиз, дар имрӯза навор бошад 11та мошинои нав қабул кардем ки пешкаш шумо мекунем. мошинҳо беҳади бад арзон аст ки мошинои шумо гуфтагиам дар ҳаминҷа ҳузур дорад. мошиноро ҷудо карда қабул карда гирифтем. видеонавори моро то охираш тамошо кунед. ба видеонавори мо лайк гузорем ва дар комментариё нависем ки ба шумо чӣ хели мошинҳо дар кори мо дар видеои оянда бошад ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. агар шумо мошини фурӯшии хона, замин, квартира чизе ки барои реклама дорен, метавонед ки дар номарои имо ватсап рӯё кунед. мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. курс имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 153 сомонӣ. ҳамин видеонавори моро дӯстони азиз имконият дошта бошед дар имотон падилсаш кунед. мо бошад навора сар мекунем то охираш тамошо кунед. ай нархҳои мошино бо хабар шавед. Якум мошини фурӯшии имрӯзаи мо дӯстони азиз Daewoo Lanos ки соли барояш 1999 сол аст. судишфурӯш бензин газ дорад. абиём моториш 1.6 прастои ай Opel задагия гуфтагиаи соҳибшон. коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техникае ки 4 та балонаш миёнае ки 4 моҳи дига ҳуҷҷат дорад. дискаи задагӣ астае. мошин 100% задагӣ пуштидагӣ надорад. фақат мегирӣ ҳай мекунӣ. мошин дар шаҳри бохтар дӯстони азиз дар ноҳияи ҷалолиддини балхи румӣ қарор дорад, тарафи Калхозобод. нархаш 15000 сомонае ки бо савдо ҳам мешавад. яъне ки кадоме ки харидори аниқае бо муомила мекунем гуфтагай. рақамошон дар поёни видео. кадомтон агар харидор бошад метавонед дигар маълумоти пурраша занг зада гиред. дем мошини фурӯшӣ ваз 2115 дӯстони азиз молодёжни мошини советский соли барояш 2001 ки судишфурӯш бензин газ дорад кор мекунад. абиём моторош 1.6 литре ки нав мотор кардагиае. коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техникае ки мошина ҳуҷҷатош то моҳи мартае ки балонош 80% дӯстони азиз. мошин бе ягон камбуде фақат мегирӣ ҳай мекунӣ гуфтагиаи соҳибшон. мошин дар шаҳри турсу зода қарор дорад ки дар регар фурӯхта мешавад бо нархи 11000 сомонӣ ки бо савдо ҳам мешавад ва вариантҳои алиши ҳам дорад ки метавонед вариантҳои худтона пешниҳод кунед. дӯстон рақамошон дар поёни видео метавонед муроҷиат кунед. агар шумо мошини фурӯшӣ дошта бошед, ҳамин хеле ки хона, замин, квартира барои реклама, дар номарои ватсап ё ки дар номарои имо рӯё кунед. мо бошад дар видеои оянда реклама мекунем. сеюм мошини фурӯшии навбатии мо дӯстон BMW 3 сериясае ки соли барояшаш 1996 солае ки судишфурӯш бензини холие. дӯстон газ надорад. абиём моторош 1.8 литре. коробкаш механикае ки мошин дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. 7 моҳи дига танировка дорад. дӯстон ки 4 та балони нав, аккумулятори нав, магнитофон, сабвуфер дорад ки мошин ягон расход надорад. гуфтагиаи соҳиби фақат мегирин ҳай мекунен. светаш ҳамин хел сиёҳае. диска задагия балоношам навай дига маълумотшо хай занг зада мепурсен. мошин дар пойтахта дар шаҳри душанбе. нархаш 25000 сомоние ки бо савдо ҳам мешавад. кадоме ки харидори аниқае. рақамошон дар поёни видео метавонед дига маълумотша гиред. чорум мошини фурӯшӣ Daewoo Nexi дӯстон свети сафедаш ки соли барояшаш 1996 солае. судишфурӯш бензин газ дорад кор мекунад ки абиём моторош 1.6 литрае. коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад ки бе ягон камбудия гуфтагиаи соҳибшон. 4 та балони миёна ходовой дорад. пуштидагӣ надорад. 4 та дига диска задагиае. фақат мегирӣ ҳай мекунӣ. мошин дар шаҳри душанбе қарор дорад. нархаш 18000 сомоние ки бо савдо ҳам мекунем гуфтагия. кадоми харидори аниқ бошад биё дар пеши капот савдо мешавад гуфтагиаи соҳибшон. хоҳиш карда ки беҳуда занг назананд. кадоме ки харидор бошад марҳамат маълумоти бештарша метавонед гиред. панҷум мошини фурӯшии навбатии мо дӯстони азиз Toyota Mark II астае ки бардорем ки хоҳиш кардам ки монем. соли барояшаш 1998 солае ки судишфурӯш бензин газ дорад кор мекунад. абиём моторош 2 литре ки коробкаш автоматае. мошин дар ҳолати хуби техникае мега соҳибшон. 4 та балони миёна, 4 та диска, нашод, танировка, ҳуҷҷат ягон гап гуфтагӣ нестанд. мошин 100% гуфтагарам маълумот рӯй кардагианд. мошин дар ноҳияи абдураҳмони ҷомеъ қарор дорад. дӯстони азиз кадоме ки медонанд нархаш
20000 сомоние ки бо савдо ҳам мешавад. дар пеши капот беҳуда занг назанам. уфтага кадоме ки харидорай дигар маълумотша метиҳанд. дӯстон марҳамат муроҷиат кунед, маълумотша гиред. шашум мошини фурӯшӣ. шашум мошини фурӯшии навбатии мо дӯстони азиз Mercedes Benz C классае ки элеганса уфтагаи соҳибшон соли барояш 1996 солаи судишфуреш бензин газ дорад кор мекунад. гази евро 4 дорад бадуни азиз. объем мотораш 2 литрае ки коробкаш автоматаи мошина састяниш беҳтарин уфтагаи соҳибшон. мошин яксола ҳуҷҷат дорад, кондитсионер надорад, неки люк дорад уфтагаи ки 4 баллонаш 70% задагӣ пӯшидагӣ надорад. мошин дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. дар шаҳри душанбе нархаш 37000 сомоние ки бо савдо ҳам мешавад. кадоми харидори аниқ бошад рақамошон дар поёни видео метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти бештараша гиред. ҳафтум мошини фурӯшӣ. мошини навбатии фурӯшӣ мо бардорони азиз ВАЗ 2112 ки молодёжняи соли барояшаш 2005 судишуриш бензин газ дорад кор мекунад. объем мотораш 6 литра, коробкаш механикае ки матҳоша ай лада приора мондагӣ мега соҳибаш, яъне ки мошина зури бад кардаган 4 баллони нав диска задагӣ ҳастае, пӯшидагӣ надорад. мошин чоткае гуфтагиае. мошин дар шаҳри хуҷанд қарор дорад. нархаш 19000 сомонае ки бо савдо ҳам мешавад гуфтагаи соҳибшон. рақамошон дар поёни видео метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти бештараша гиред. ҳаштум мошини фурӯшӣ. ҳаштум мошини фурӯшии навбатии ҳозираи мо дӯстони азиз ВАЗ 2107 ки баъдоне ки хоҳиш карда буданд соли барояшаш 2004 солае ки судишфуришам бензин газ дорад кор мекунад. свети радной сафедае. объем моторашам 1.6 простое ки коробкаш механика 4 баллони 50% ки пӯшидагӣ надорафтагаи мошин дар ҳолати хуби техникаи нашод ҳуҷҷат ягон чи гуфтагӣ нестанд. дӯстон мошин дар пойтахт қарор дорад ки дар шаҳри душанбе нархаш 12000 сомонае ки бо савдо ҳам мешавад. кадометон харидор бошед рақамошон дар поёни видео муроҷиат кунед ва маълумоти бештараша гиред. дӯстон мо бошад навора давом медиҳем. мегзарем ба эълони навбатӣ. эълони навбатии мо дӯстони азиз навҳам мошини фурӯшӣ мешавад ки Opel Astra FI, яъне ки седан свети шампанский соли барояшаш 1994 солае ки судишфуриш бензин газ дорад кор мекунад. объем мотораш 6 литра, коробкаш механикаи мошина састяниш беҳтарин дӯстон ки 4 баллони нав дорад, хадавой ҳастай. мошин бе ягон камбудия афтаги нашод ҳуҷҷат ягончи нагуфтиян. мошин дар конибодом қарор дорад ки нархаш 26000 сомоние бо савдо ҳам мешавад уфтага кадоме ки харидори аниқ бошад биан мошина ай пеш бинанд бо савдо ҳам мекунем уфтагиай. марҳамат. даҳум мошини фурӯшӣ. даҳум мошини фурӯшии навбатии мо дӯстони азиз мошини мусофиркаш ҳастае ки Honda Starex-ай соли барояшаш 2000 ки судишфуриш дизеле, объем мотораш 2 литра, коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техникаи гуфтагаи соҳибаш, яъне ки Starex 100% кор кардесай. яксола ҳуҷҷат карде мега 4 баллони нав дора, хадавоишам нав кардаге мега, яъне ки Starex тоза гаштаге бе ягон камбудияй. Starex дар шаҳри душанбе қарор дорад дӯстони азиз ки нархаш 27000 сомоние ки бо савдо ҳам мешавад. варианти алиши надорафтага беҳуда занг назана, фақат сумкати фурӯхта мешавад. кадометон агар харидор бошед дар рақамошон муроҷиат кунед, маълумоти бештараша гиред. 11 мошини фурӯшӣ. Opel Vectra A дӯстони азиз свети сафедаш ҳастае ки раднои худаш соли барояшаш 1994 солае ки судишфуриш бензин газ дорад кор мекунад. объем мотораш 8 литра ки коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техникаи гуфтагаи соҳибаш 4 баллон миёна дорад, 4 диска дорад. мошин ягон камбудӣ надорафтаги хай ҳолаташ сода барои ҳай кардан мешавад гуфтагаи соҳибшон. нашод ҳуҷҷат ягон маълумот нест. мошин дар шаҳри бохтар қарор дорад. дар шаҳри Қорғонтепа фурӯхта мешавад бо нархи 15000 сомонӣ ки бо савдо ҳам дорад, яъне ки муомила мекунем гуфтагиай.
кадоме ки мехарад биён дар пеши капот савдо мешавад, беҳуда занг назананд, бо телефон савдо намешавад. кадоме ки наличие мехарад арзон мекунанд. рақамошон дар поёни видео метавонед муроҷиат кунед, дигар маълумотро гиред. дӯстони азиз, ин буд 11 мошини фурӯши мо. то видеои оянда, худо нигаҳбони ҳамаи шумо.